санҷар медиа тақдим мекунад. чӣ ҷои шӯпа кардан дар ҳақиқатам ту зибоӣ, миёни хубрӯёни замона дору яктоӣ. ту маҳбуби, ту дилбандӣ, ту ширини, ту барноӣ, ту нури чашми биноӣ, чароғи маҷлисороӣ. азизон, ман барои чӣ суханро аз калимаи ишқу ошиқӣ оғоз кардам? барои он хотире ки аз ҳама рӯзи беҳтарин махсус барои дилдодагон ин рӯзи ошиқон аст. имрӯз ҳама хуб медонанд ки сани 14 феврал рӯзи ошиқон аст. бисёри дилдодагон, ҷавонписарон ва ҷавондухтарон интизорӣ мекашанд то ки ба ҳамдигар тӯҳфаҳои зебанда, тӯҳфаҳои арзанда тақдим кунанд. ҷавонписарон хуб медонанд ки барои гулдухтарони зебо, барои дӯстдоштаашон чӣ гуна тӯҳфаҳое бикунанд ки дилписанди онҳост хуб дарк мекунанд. аз ҳама тӯҳфаи зеботарин барои гулдухтарони зебо ин гул аст. барои он тӯҳфа мекунанд ки мисли анамон гул доимо ҳама лаҳза зебо бимонанду шукуфон бошанд. дӯстони гиромӣ, ошиқони масту шайдо, ман шахсан аз номи худ, аз номи наворбардори шинохтаи шаҳри Кунибодом ки дар тамоми манотиқи Тоҷикистон мешиносанд, студия Санҷар медиа табрику муборакбод мегӯям ҳамаи ошиқони шайдоро. ва ман бояд бигӯям, айни замон ҳастанд дилдодагоне ки бо ҳам қаҳрӣ ҳастанд, бо суханҳои қабеҳ якдигарро ранҷур карданд. ман бояд бигӯям ки шумо ҳама гузаштаҳоро бояд ки паси сар бикунед, боз ҳам якҷон бошед. имрӯз рӯзи ошиқон аст. рӯз барои шумо ҷавонон ҷудо карда шудааст ки боз дубора бо ҳам бошеду ишқ муҳаббати шумо самимӣ бошад. ман барои ошиқон чӣ мегӯям ки ҳама лаҳза ишқи пок, ишқи самимӣ дошта бошед. вақто ки дар байни ошиқон якдигар фаҳмӣ мешавад, дунёи ошиқон зеботар мешавад, дунёи ошиқон ранги дигар мегирад. азизон, ҳастанд ҷавононе ки албатта гулдухтарони зеборо дӯст медоранд ва намедонанд ки чӣ гуна изҳори муҳаббат бикунанд барои дӯстдоштаи худ. айни замон аз номи он нафарон махсус барои гулдухтарони зебо мегӯем: ман масти он паймонае дорад ба лаб ҷононае, сад ҷоми ҷам бегонае, ваҳ чӣ аҷаб афсонае. зулфи паришонат санам, кокул ба домонат санам, бар тори о қурбон манам, хушдасти ман шуд шонае. меҳре ба дил ангехта, аз назди мо бигрехта, хуне зи дил чун рехта, бар ман маша бегонае. саҳрои дилҳоро гузар, аз оташаш шаб бохабар, аз он шарар бо худ бубар, ҳамчун майи майхӯрае. ошиқон охирин сухани ман онест ки ҳама лаҳза дӯстдори якдигар бошед. бори дигар, дилдодагон, ин рӯзи ошиқон барои шумо мубораку фархонда буд. дар охир бояд гуфта шавад ки шумо метавонед ки ҳамаи навовариҳоро аз ютуби Санҷар медиа тамошо бикунед.